Оли пайғамбармон мега, ҳар касе ки агар саҳар барои хотири надоштани дар хона чизе агар бихезаву, мега, ҳамта чеҳраша туриш куна, ғамдор худша бигирад, ӯ ҳамчунон аст, ки Худованда дар байни мардум ғайбат кардааст. Ҳар касе ки, мега, агар пайғамбармон як одами молдора агар ба хотири пулаш агар таъзим кунаву дастоша пеши бар кунад, сеяки динаш айбайн меравад. Ин олим, бародарои азиз, вақте ин гапа аз мардаки пулдор ки шунид, гуфт: «Шарму мия, дар як хонае қарор дорум, ки соҳиби ин хона мондагӣ, ман аз ту ҳоҷат талаб кунам?» Бародари азизи, сухана бинед: ман дар масҷидам, ин хонаи Худо ҳай, ман дар хонаи Худо, Худо мондагӣ, аз ту ниёз талаб кунам? Мега,